бинандаҳои азиз салом. Шаҳри муҳимтарин хабару ҷиноятҳоеро ки аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳафтаи сипаригашта ошкору ба қайд гирифта шуданд, тариқи телевизиони Тоҷикистон пешкаши шумо менамоем. Бо шумо ҳастам Рухсор Таваллузода. Дар барнома чунин хабарҳоро дорем. бовар кардан ба доя мусибати хонаводагӣ ба бор овард. Ва ҳамхе гирифтаму ҳамхе партофтам ҳаминҷа. пешсучуда ислоҳ нагардид, боз даст ба ҷиноят зад. оташ задани автомошинаи гаронарзиш дар заминаи хусумат. Зеб гап зад. Бренд кроссовки ман харидем бо Opel харидем гуфт. Хусумат пайдо шуд. Гуфтем хай мошинша дар мегирам, гирифтам дар гирондам, камтар пиёда гардидам. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. Як гурӯҳ аз сокинони шаҳри Норак ва ноҳияи Вахш аз дуздӣ шудани ашёҳои сохтмонияшон ба мақомоти корҳои дохилӣ муроҷиат намуданд. Пас аз муроҷиати ҷабрдидагон, кормандони милитсия тавонистанд дар муддати кӯтоҳ 2 нафарро ҳамчун гумонбар дар содир намудани силсила дуздиҳо боздошт намоянд. Офоқи Қодириён дар ин хусус гузориш омода кардааст. дузди ки подошаш ҷавобгарии ҷиноятист амали сангинест ки баъзе аз нафарон бар он даст зада барои як умр дар хати ҳаёташон ин доғи сиёҳро боқӣ мегузоранд. ворид шудани аризаҳои шаҳрвандон ба шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон оиди дуздии моликияташон масъулияти кормандони милитсияро зиёд менамояд, то дар як муддати кӯтоҳ нафароне ки ба ин ҷиноят даст мезананд ошкору муайян карда шаванд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак ва ноҳияи Вахш зимни гузарондани чорабиниҳои фаврию ҷустуҷӯӣ ва фаъолияти хубу хизмати шабонарӯзӣ 2 нафар аз шаҳрвандон Ҷобиров Зулфиқор Аброрович соли таваллудаш 1990 сокини кӯчаи Рӯдакии шаҳри Норак ва Шоимов Амир Сабурович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи деҳаи Шаршаи ноҳияи Вахшро ки ҳарду гузаштаи доғдори ҷиноӣ доранду баъди солҳои тӯлонии маҳбасӣ гаштану ба озодӣ баромадан боз такроран даст ба кирдорҳои хилофи қонун задаанд, бо гумони содир намудани силсила ҷиноятҳои дуздӣ дастгир карданд. номбурдагон асосан ҷиноятҳои дуздиро аз оромии шаб ва набудани одамон дар гирду атроф истифода намуда бо тариқи пинҳонӣ дар ҳудуди шаҳри Норак, ноҳияи Вахш ва шаҳри Бохтар содир намуда ба манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ворид мегарданд ва аз он ҷо таҷҳизотҳои сохтмонӣ, маблағҳои пулӣ ва ашёи арзишнокро аз худ мекарданд ва бо ин кирдорҳои ҷинояткоронаашон ба шаҳрвандон зарари калони моддӣ расониданд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки Ҷобиров Зулфиқор дар содир намудани 4 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ ва Шоимов Амир дар 9 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста шуда зарари ба шаҳрвандон расонидаи онҳо зиёда аз 22 000 сомониро ташкил медиҳад. айни замон нисбати дастгиршудагон бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардида онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. чорабиниҳои санҷишию назоратии бозрасии давлати автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пайваста доир карда мешавад ки ҳадафи асосии он таъмини бехатарӣ барои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ умедвор аст ки дар баробари таъсиррасониҳои милитсия шаҳрвандон бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёт низ масъулияти бо интизомияшон боло гирифта аз қоидавайронкуниҳо худдорӣ менамоянд. мутаассифона бо вуҷуди доир намудани чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ баъзе аз ронандагон ба кормандони бозрасии давлати автомобилӣ дағал гуфторӣ мекунанд. санаи 12 феврали соли 2025 дар дидбонгоҳи доимо амалкунандаи ҷӯи бодом ҳангоми хизматбарии кормандони раёсати бозрасии давлати автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон воситаи нақлиёти тамғаи BID рақами қайди давлатиаш 8051 TT09 ки таҳти идораи ронанда Ҳафизов Ҷамшед қарор дошт, ҳангоми боздошт ва тафтиши ҳуҷҷатҳои воситаи нақлиёт ронандаи мазкур нисбати талаботи қонунии кормандони раёсати бозрасии давлати автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон итоат накарда дағалона муносибат намуда тартиботи ҷамъиятиро вайрон кард. маврид ба зикр аст ки нисбати ронанда Ҳафизов Ҷамшед тибқи моддаи 479 кодекси хуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ оғоз карда шуда ронанда аз тарафи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба муҳлати 5 шабона рӯз ба ҳабс гирифта шуд. ман Ҳафизов Ҷамшед ронандаи автомошинаи
тамғаи биайдӣ рақамҳои давлатиаш 851 ТТ09 аз тарафи кормандони бозрасии автомобилӣ боздошт шуда дар ҳолати надоштани ҳуҷҷати лозима бо кормандони бозрасии автомобилӣ дағалона рафтор кардам ва аз кардаи худ пушаймонам аз кормандони бозрасии автомобилӣ бахшиш мепурсам. роҳбарияти раёсати бозрасии давлати автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо пешниҳоди матлаби мазкур аз ҳамаи шаҳрвандон бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб менамояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намуда бо ин амали шоистаи худ садамаҳои нақлиётиро пешгирӣ намоянд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғ дар натиҷаи санҷиши ахбороти моҳияти оперативӣ дошта парда аз рӯи амали ҷинояте бардоштанд ки хурдсоли қурбонии он гаштааст. муносибати бераҳмона аз ҷониби дояе ки тарбияи хурдсолро ба уҳда дошт ба он боис шуд ки ҳамагӣ баъди 11 моҳи қайди ҳаёт будани ноболиғ ғурамар гардад. шарҳи ин ҷинояти даҳшатбор дар гузочи подполковники милитсия Акбар Шарифӣ. кирдори ҷиноятӣ ба шаҳрванд Дадоҷонова Дилафрӯз Қурбонбоевна соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд нисбат дода мешавад ки ҳанӯз моҳи октябри соли 2024 содир шуда ҳамчун марги табиӣ саҳнасозӣ ва ҷасад ба хок супорида мешавад. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 8 октябр тахминан соатҳои 7:30 дар суроғаи шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Чашма кӯчаи Пушкин ки манзили иstiqomati иҷоравии гумонбаршуда Дадоҷонова ва модари хурдсол мебошад ба вуқӯъ омадааст. тавре гумонбаршуда нишон дод медиҳад он рӯз модари кӯдак чун ҳарвақта нигоҳубини фарзандашро ба Дилафрӯз Дадоҷонова вогузор карда буд. ҳангоми хӯрокхӯрӣ ғаш кардани кӯдак боиси он мешавад ки доя нисбати ӯ муносибати бераҳмона намуда хурдсолро ба болои рахти хоб ҳавола диҳад. дар натиҷа кӯдак бо шикам афтода роҳи нафасаш қатъ ва ба ҳалокат мерасад. шприцкати шир мехоҳад, шприца 20 граммакати чунки вай зонткати ақуд мехоҳад вай нашуд. Ба дастамба гирифтам додам, шира додам ки ҳама 20 грамме ҳамаша хӯрду гашта қайд кард. Асаби қаш бемор будагиш хед вай суп сурх вай када партоф ва ҳама хед гирифтаму ҳама хед партофтам ҳаминҷа. Дастаму шуд омадам ку калаш як тарафа дастама мегирифтам намеҷуми дасту почкаш. рафтори дурушту бераҳмона дар ҳолест ки гумонбаршуда медонист ки хурдсол саломатии заиф дошта гирифтори бемории илтиҳоби авитаминози карияи хурди чашмон ва таҳти назорату муолиҷаи тиббӣ қарор дорад. бо додани нишондоди бар дуруғе ба мисли ҳангоми хӯрокхӯрӣ нафасгир шудан Дилафрӯз Дадоҷонова ҷинояти содиркардаро пинҳон ва гӯё хурдсол бо марги табиӣ вафот карда бошад худи ҳамон рӯз бо мусоидати шахсони ба тафтишот номаълум бо гузарондани маросимҳои динӣ ҷасадро дар оромгоҳи Маликабону воқеъ дар маҳаллаи 27 шаҳри Хуҷанд ба хок супоридааст. ҳақиқат ошкор нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 3 моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг оғоз карда шуда акнун гумонбаршуда Дадоҷоноваро зарур аст вобаста ба кирдори содир намуда назди қонун ҷавоб гӯяд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштиҷ аризаи ҷавондухтари 18-сола истиқоматкунандаи ҳамин ноҳияро қабул намуда тамаҷҷӯҳеро ошкор намуданд ки агар пешироҳи нафари тамаккур сокини 20-солаи шаҳри Истарафшан гирифта намешуд дар баробари доғ овардан ба шаъну шарафи ҷабрдида барои ӯ ҳамчун манбаи даромади пулӣ истифода шуда зарари моддиву маънавӣ медид. гумонбаршуда Аҳлиддин Наимов тавассути алоқаи телефонӣ бо ҷабрдида шиносоӣ пайдо намуда баъди ба даст овардани аксу наворҳои маҳрамона чеҳраи аслии худро нишон дода шарт мегузорад ки дар сурати пардохт накардани маблағ онро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн намуда духтарро беобрӯ месозад. бо ӯ видеовизиф занг задам ва сурати лучи онро скриншот карда ӯро тарсондам ки ҳамиқа сум метиҳӣ агар мада сум напартоӣ ман суратҳои тура бо интернет мепартовам. баъд ӯ духтарак тарсида ба ман сум партовад. бо таҳдид ва ирёбкориҳои мунтазам гумонбаршуда аз ҷабрида дар 6 маврид маблағи пулӣ истонидааст. ҷабрида тавассути барномаи ҳамёни электронии Душанбе Сити дар умум ба гумонбаршуда 1800 сомонӣ маблағ гузаронида бошад ҳам
талаби маблағ идома меёфт. Шояд агар пеши роҳи ҷавони ба муфтхӯрӣ одат карда аз тарафи милитсия гирифта намешуд, тамаҷҷӯӣ идома ёфтан мегирифт. Шикояти ҷавондухтар ба милитсия асос барои коркардҳои оперативӣ нисбати Аҳлиддин Наимов шудааст, хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ. Бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. дар заминаи қасд ё хусумати шахсӣ содири намудани кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок дар таҷрибаи тафтишоти падидаи нав набошад ҳам таассуфовар аст ки чунин зараррасонӣ дар ҷомеа ҷой дорад. кормандони шуъбаи мубориза ба арзи ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи доир намудани коркардҳои оперативӣ ҳамин гуна ҷинояти хотимаёфтаи қасдонаро ки шаҳрванд Парвиз Мирзоеви 32 сола иқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар содир кардани он гумонбар аст ошкор намуданд. Номбурда санаи 8 январ тахминан соатҳои 3 дар ҳудуди маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд автомашинаи тамғаи Кадиллаки ба сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Ҷумъабой Абдураҳмонов тааллуқ доштаро ки дар саҳни бинои истихоматӣ гузошта шуда буд, бо роҳи оташ задан бо истифода аз сӯзишвории бензин несту нобуд карда ба соҳиби мулк 1 миллион 782 ҳазор сомонӣ зарари махсусан калони моддӣ расонидааст. Гумонбаршуда Мирзоев заминаи ин иқдоми ҷиноятиро ба ҳодисае марбут медонад ки гӯё аз ҷониби соҳиби мулк мавриди муносибати нописандона қарор гирифта бошад. ман ҳамин хариду фурӯши мошин ки машғулам, ин домпӯш гуфтем ки ҳамин мошин пошин харидем, домчон даст куд бисёр мошин. ҳамин мақсад ки доштем, ҳамин гап задем ки мо неправильно фаҳмид, безеб гап зад. Бирен кроссовки ман нахаридем, ябо опел мопел харидем. гуфт хусумат пайдо шуд, гуфтем хайр мошинша дар мегиронам, гирифтам дар гирондам, камтар пиёда гардад буд. дар натиҷаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ анҷомдода автомашинаи гаронарзиш ба пуррагӣ корношоям гашта арзиши молии худро гум намуд. аз сабаби ба пуррагӣ ба коми оташ рафтани нақлиёт дар гирду атрофи объекти зарарёфта олоти дар ҷиноят истифодашуда дарёфт нагардида бошад ҳам дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсия тавонистанд асли воқеаро ошкор ва шахсияти нафари гумонбар дар ҷиноят Парвиз Мирзоевро муайян созанд. қобили қайд аст ки дар дилхоҳ вазъият касе ҳуқуқ надорад ба худҷазодиҳӣ машғул шавад. маҳз нишон додани хислати фардӣ дар муносибат бо дигарон сарнавишти Парвиз Мирзоевро тағйир хоҳад дод. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи он мебошад. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем ки бо амалҳои солеҳ кору пайкори созанда ки дар доираи қонун асос мегирад қадами устуворона ба пеш гузошта рӯзгори худро ободтар менамоед. то дидори навбатӣ тансияту хотирҷам ва саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр.